дар соли ҷадид баъзе федератсияҳои варзишии тоҷикистон пай баргузор гардонидани мусобиқаҳои худ шурӯъ мекунанд. Федератсияи шахмоти тоҷикистон аллакай баҳри баланд бардоштани малака ва маҳорати шахмотбозон ва инчунин дарёфти чеҳраҳои нав мусобиқаҳои навинро баргузор мегардонад. сар карда аз рӯзи 3 ҳамин моҳ дар бинои марказии Федератсияи шахмоти тоҷикистон мусобиқаи кушоди шаҳрӣ оид ба намуди шахмот байни кӯдакону наврасон ва ҷавонон баргузор мегардад. дар ин мусобиқа зиёда аз 7 сину сол байни худ рақобат хоҳанд кард ва 5 сину сол аллакай рақобатҳои худро доир намуданд, ки байни шахмотбозони сину солҳои 6, 8, 10, 12 ва 14 иттифоқ афтод. дар ниҳоят байни ин синусолҳо Наима Қосимова, Косай Назирке, Юсамин Хоҷаева, Томирис Хоҷаева, Смуржан Югиева, Лука Яблоков, Набиев Самир натиҷаи беҳтарро нишон доданд ва ин шахмотбозони наврас баҳри иштирок кардан дар мусобиқаҳои дар пешистода кори худро осонтар намуданд. бояд қайд кард, ки мусобиқаи мазкур имконияти хуберо баҳри варзишгарони ин риштаи варзиши зеҳнӣ фароҳам овард, чунки аз рӯи нафарони ғолибомада метавон онҳоро баҳри мусобиқаҳои дар пешистода омода кард. баъди итмоми рақобатҳои синни то 14сола роҳбарияти федератсияи мазкур аллакай рақобатҳоро байни шахмотбозони нисбатан калонтар, ки байни 16 ва 18-солаҳо маҳсуб меёфт, ба роҳ монд ва ин рақобатҳо низ аллакай сурат гирифтанд. ҳадафи асосии ин мусобиқа пеш аз ба ғайр аз ба ҷуз тарғиби тарзи ҳаёти солим ва тарғибу ташвиқи ин намуди варзиш байни ҷавонону наврасони шаҳри Душанбе, муайян намудани дастаи шаҳри Душанбе барои иштирок дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, ки имсол дар назар аст баргузор карданд. ман аз сину соли 11-12 солагиам бо намудҳои шашка ва шахмат бозӣ мекунам. аз намуди шашка дар республика ҷо гирифтам, ҷои аввалро ишғол намудам. ба ҳар як ҳарифи худ муваффақият хоҳонам ва мехоҳам, ки бозии беҳтаринро нишон диҳем. шахмот яке аз намуди варзишҳоест, ки ақли одамро, яъне кор мефармонад, мағзи сари одамро, ва касе ки шахмот бозӣ мекунад дар оянда ба ӯ ёрӣ медиҳад, ки ягон одами калон шавад. ин мусобиқа шумораи зиёди варзишгаронро аз муассисаҳои таҳсилоти миёна ба ҳам овард ва баҳри таҷриба ва малакаи зеҳнии шахмотбозон таъсиргузор хоҳад буд. метавон аз миёни варзишгарони боистеъдод дастаи мукаммалеро интихоб кард, ки дар оянда ин варзишгарон муаррифгари давлату миллати мо дар арсаи байналмилалӣ гарданд. бештари варзишгарон аз миёни иштирокчиёни мусобиқаи мазкур таълимгирандагони маркази шахмот маҳсуб меёбанд ва дар ин марказ устодони бо таҷриба ин навъи варзиши зеҳниро омӯзиш медиҳанд. федератсияи шахмот масалан бо ҷою бо маводҳо таъмин мекунад бозингаронро ва мо ният дорем, ки масалан ғолибони ин мусобиқа, ғолибои мусобиқаҳои ҷумҳуриявиро ба мусобиқаҳои байналмилалӣ фиристонем. аз ҷумла аллакай дар моҳи январ ва феврали ҳамин сол ҷоми осиёи марказӣ оид ба шахмот дар шаҳри Тошкент баргузор гардид ҷумҳурии Ӯзбекистон ва дастаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар он ҷо бо муваффақият баромад кард. шахмотбози бисёр ҷавон ва умедбахши мо Мустафо Ҳусейн Хоҷаев аз шаҳри Исфара сазовори ҷои чаҳорум гашт ва унвони устоди фидеро ба даст овард. ман аз хурдӣ шавқ доштам барои бозӣ кардан яъне бозии шахмот. аз хурдӣ яъне ин бозиро бозӣ мекунам ва дар мусобиқаҳои зиёд иштирок намудам. яъне ман аввал дар шаҳри Кулоб, яъне Кулоби Бостонӣ яъне машқ мекардам. яъне устоди ман Раҷабов Шеравган мебошад, ки то ҳол мо аз бозӣ менамоем ва мо ба Душанбе омада яъне бозиҳои худамонро идома дода ва сазоворҳои ҷойҳои зиёд гаштаем. ман дар ин мусобиқа дар синни 16 сола бозӣ дорам ва ҳоло бозӣ ман идома дорад, то ҳол тамом нашудааст.
чӣ тавре болотар ишора кардем, дар ин мусобиқаи кушоди шаҳрӣ варзишгарони синни соли гуногун иштирок менамоянд ва мехоҳанд боз ҳам сатҳи дониши зеҳнияшон баланд гардад. махсусан ин намуди варзиши зеҳнӣ метавонад баҳри варзишгарони синни солҳои поёнӣ зиёдтар таъсиргузор бошад, чунки аллакай аз ин синну сол омода мешаванд ва таҷрибаи хуберо ҳам касб мекунанд. мо ҳар сол ин мусобиқаро мегузаронем бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, лекин мо кӯшиш кардем ки имсол ин мусобиқаро сатҳи баргузории ин мусобиқаро баландтар кунем, яъне ки ҳамаи синну солҳоро омехта накарда, балки ҳар синну солро алоҳида гузаронем. ман дар ин намуди варзиш аз синни 6 солагиам тамрин карда истодаам. дар муассисаи таҳсиси миёнаи умумии рақами 8 мо як дастаи пурқуввати шоҳмот дорем, зеро моро директори ин муассиса яъне Боронов Азизбек Баҳромович дастгирӣ мекунанд. дар ин мусобиқаи шаҳрӣ дар синни соли 16 сола иштирок карда истодаам, мехоҳам ки ҷои аввалро ба даст орам. соли 2021 дар мусобиқаи ҷоми пешвои миллат дар синни 14 сола дар даври шаҳриаш ҷои якумро ба даст овардам ва ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ рохат ёфтам. соли 2021 дар шаҳри Москва ки ҷоми батфиник буд иштирок кардам. дар оянда мехоҳам ки дар арсаи байналмилалӣ парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро боло бардорам. дар соли ҷорӣ тибқи нақшаи Федератсияи шоҳмоти Тоҷикистон чандин мусобиқотҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва минтақавӣ ба роҳ монда хоҳад шуд, ки боз ҳам имконияти беҳтарро баҳри варзишгарони ин ришта фароҳам оваранд. махсусан барои шоҳмотбозон иштирок намудан дар мусобиқотҳои байналмилалӣ метавонад дараҷаи малака ва моҳорати онҳоро сайқал диҳад ва масъулон низ баҳри сафарбар ва иштирок намудани варзишгарон аз имкониятҳои доштаашон ба таври кофӣ талош хоҳанд кард. имсол федератсияи мо тасмимҳои бузург дорад. мо ҳозир дар маркази шоҳмоти ин федератсия қарор дорем. тасмим дорем ки 20 июли соли равон дар рӯзи байналмилалии шоҳмот як маркази дигарро дар кӯчаи айнии шаҳри Душанбе ифтитоҳ намоем ва боз имсол мо ният дорем ки ду мусобиқаи байналмилалиро дар Тоҷикистон баргузор намоем ва яке аз ин мусобиқа ин марҳилаи аввали чемпионати ҷаҳон оид ба шоҳмот мусобиқаи минтақавии Осиёи марказӣ мешавад. аз 27 май то 3 июн дар шаҳри Душанбе баргузор мекардад бо дастгирии мақомоти ваколатдори соҳаи варзиш, бо дастгирии кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. лозим ба ёдоварист ки чанде пеш 4 нафар варзишгари тоҷик ба шаҳри Дубайи кишвари Амороти Муттаҳидаи Арабистон сафарбар гардида буданд. ин наврасон дар ҳоле ба Дубай рафтанд ки дар озмуни махсуси шоҳмотбозӣ ва омӯзиши забони англисӣ дар маркази шоҳмоти Федератсияи шоҳмоти Тоҷикистон бо муваффақона ин озмунро паси сар карданд. дар Дубай онҳо машғулиятҳои таълимии шоҳмотро таҳти роҳбарии шоҳмотбози маъруфи тоҷик устод Фаррух Амонатов дар Sino Chess академияи шаҳри Дубай баргузор намуданд. дар ин сафар Алсу Сайфиддинова, Давид Наимов, Амир Наврӯззода ва Имрон Сайфиддинов тавонистанд дар озмуни мазкур зинаҳои ифтихориро ба даст биёранд. дар ин машғулиятҳои дарсӣ шоҳмотбози навраси тоҷик Давид Наимов бо қаҳрамони клуби шоҳмотбозии Sino Chess академия дар шаҳри Дубай бозӣ намуд ва ғалаба кард. варзишгарони дигари мо Алсу Сайфиддинова ва Амир Наврӯззода ду пирӯзӣ ва як бохтро ба қайд гирифтанд. дар аввалин иштирокашон дар озмунҳо ва мусобиқаҳои хориҷ аз кишвар шоҳмотбозони мазкур ки ба натиҷаи назаррас даст ёфтанд аз ҷониби масъулини федератсия ва мухлисони волидайни онҳо дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе истиқболи гарму самимӣ гирифта шуд. ман дар озмун иштирок карда сазовори ҷои дуюм шудам. миннатдории худамро ба федератсия шоҳмот баён мекунам ва Sino Chess академия. хуб он 4 нафаре ки шумо қайд кардед, инҳо машқварзони маркази шоҳмоти федератсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд
ба ғайр аз маҳорати шоҳмотбозӣ боз мо қобилияти забони англисидонии онҳоро низ ба ин нобат гирифта онҳоро як озмун гузарондем дар ин марказ ва инҳо дар ин озмун ғолиб омада баъд ба шаҳри Дубай рафтанд. ин иқдоме чуноне ки ман гуфтам аввал буд мо ният дорем ки боз ба шаҳри Тошкент, Алмато, дар Москав низ як мураббии шоҳмоти Тоҷикистон Антонова Надежда кор мекунад, назди ӯ шояд фирсонем. ҳамчунин баҳри боз ҳам пешравии ин нави варзиш онҳо мехоҳанд ҳамкориҳоро бо академияҳои кишварҳои дигар боз ҳам густариш диҳанд ва дар оянда шоҳмотбозони мо тавонанд дар хориҷи кишвар ба машқҳо ва омӯзиш равона гарданд. ин иқдоми аввал буд. мо ҳозир бо академияи байналмилалии шаҳри Тошкент низ шартнома бастем. муовини раиси Федератсияи шоҳмоти Ҷумҳурияи Тоҷикистон Хуршед Ватанов дар вақти сафараш дар рафти ҷоми Осиёи Марказӣ, чуне ки ман дар боло қайд кардам, дар Тошкент сардовари мусобиқа буд ва шартнома баст бо академияи байналмилалии шоҳмоти Тошкент. мо онҷо ният дорем ки фиристонем бачаҳои қобилиятнокро, шоҳмотбозони қобилиятнок. Ба ғайр аз ин шоҳмотбози ояндабахши Тоҷикистон Ҳусейн Хоҷаев Муҳаммадхоҷа дар шаҳри Алмато дар академияи Жансая Абдумалик низ сармураббӣ аст. онҷо низ мо мехоҳем бо онҳоям низ шартнома бандиму ҷавононро ба шаҳри Алмато низ фирсонем. дар пеш чандин мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ дар назар аст ки масъулин мехоҳанд варзишгаронро сафарбар намоянд. нақшаҳо чунин ҳастанд ки мо албатта ба ғайр аз он мусобиқаҳои байналмилалӣ ки дар душанбе мегардад, боз дар моҳи июл чемпионати ҷаҳон оид ба шоҳмоти зудбозӣ ва барқвор дар шаҳри Батуми ҷумҳурии Гурҷистон баргузор мегардад. мо аз рӯи баъд аз анҷоми мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ оид ба шоҳмот дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистонро мураттаб месозем ва дар ин чорабинии муҳими варзишӣ иштирок менамоем. албатта дар ин ҷода баъзе камбуди норасоиҳо дида мешавад ки он метавонад баҳри рафти тамрин ва баргузор намудани мусобиқаҳову сафарбаргардонӣ таъсири манфӣ расонад. хуб, мушкилиҳо ба ҳама маълум ҳастанд. мо албатта яке аз мушкилии мо ҳамин аст ки мо мехостем ки сарпарастҳои зиёд моро дастгирӣ кунанд, чунки чуноне ки ман дар боло қайд кардам, мақомоти ваколатдор дар соҳаи варзиш, кумитаи кор бо ҷавонон варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон моро пурра дастгирӣ менамоянд. роҳбарияти ин кумита пурра дастгирӣ менамоянд моро. дар тамоми чорабинии мо фаъолона иштирок доранд ва чуноне ки ман гуфтам, анон иқдоми моро дастгирӣ карданд. баргузории марҳилаи аввали чемпионати ҷаҳонро байни мардум ва бонувонро дар шаҳри Душанбе дастгирӣ мекунанд. мо якҷоя ин мусобиқаро дар охири моҳи маю аввали июн баргузор менамоем дар шаҳри Душанбе. лекин ман аз фурсат истифода бардам ба соҳибкорони ватанӣ муроҷиат мекардам ки агар моро барои сафарбар кардани шоҳмотбозони болоиқат дар баргузории мусобиқаҳои байналмилалӣ дастгирӣ мекарданд, бисёр хуб шуд. як аз падидаи дигари мусобиқаи мазкур дар он буд ки дар миёни иштирокчиёни ҳаваскор ҳамчунин нафарони таҷрибадор рақобат мекарданд ки инро метавон як нав таҷриба касб кардан аз ҷониби нафарони тоза ба ин варзиш пайваста унвон бидиҳем. من در چند مسابقه های ناحیوی شهری جمهوریوی اشتراک کرده سزاوار جای نمایان گشتم. سال 2021 من در مسابقه جمهوریوی برای دریافت جام پیشوای ملت برگزار شده بود. در آنجا اشتراک کرده سزاوار جای اول گشتم و با دیپلم، مدال، مکافات پولی ها قدردانی کرده شدم. به نزدیکی المپیادای فنی بین خوانندگان مؤسسه های تحصیلات میانه عمومی برگزار شده بود. در آنجا هم اشتراک کرده سزاوار جای اول گشتم. حاضر در مسابقه شهر دوشنبه اشتراک کرده ایستادم و در اینجا باوری دارم که سزاوار جای اول میگردم و به دور جمهوریوی رخت می‌یابم. дар маркази шоҳмот инчунин нафарони хоҳишманд метавонанд дар вақтҳои ба худ муносиб омада ин нави варзишро омӯзиш кунанд. шумораи кӯдакону навасон низ дар ин марказ баҳри сайқали ёфтани маҳорати зеҳнии худ ба ин ҷо омада бо устодони худ машқу тамрин мекунанд. ман як сол шуд ки дар лицеи раҳнамо ба бозии шоҳмот машғул ҳастам
ва мурод маълим дарс медод. ман ба нигоҳ ман омадам ки ба шоҳмод нигоҳ карда бо шоҳмодбозӣ зур шавам ба парчами тоҷикистонро баланд бардорам. падару модарамро гуфтам ки маро ба бозии шоҳмод оварда монед. чӣ хеле ки болотар қайд гардид, ин мусобиқа то охири моҳи феврал баргузор мегардад ва мо низ пайгирии ин бозиҳо мешавем. шуморо аз рақобатҳои ниҳоӣ ва ҷамъбастӣ ошро хоҳем кард.